Ман ҳами ака мисол худам ҳами фикр мекунам, ки ягон вақте ки хоб бинам, камтар дилам зиқӣ мебиёрад. Ҳамин мебинам, ки пага мехезам, ки як кас ҳами як гап мефаҳмам, ки фалон одам ҳами хе гузашта. Рӯзеш мешавад, хай, хоб мебинӣ, ки пага мехези, як хурсандӣ мешавад. Ина мисол, ки ман ҳамиша, мисол, ман ҳамиша нон хӯрдидам, фақат нон хӯрдам, маърака хӯрдам. Ина хай, сари хестам, як чизи хурсандӣ ҳамсоя фаҳмидум. Ман гуфтам, ки хай, хоб ҳамин хела. Ба фикри ман, ки хобҳо амалӣ намешаванд. Хобҳо дар натиҷаи масалан, ба як чиз бисёр фикр мекунед, аз ҳамин сабаб дар хоб медарояд. Хоб да ман боварӣ надорам. Ин хоб дар одамизод ин як ҳаёти гузаштагиа. Мегузарем, меравем, хоб мебинем, тақсимот мекунем, ба худ орзу мекунем, яке орзуҳомо амалӣ намешавад. Ман як рӯз обро хоб дидам, ки ман дар як об бозӣ мекунам, ва баъд ман ин таъбирашро пурсидам, аз модарам пурсидам, ва онҳо гуфтанд, ки об ин давлат мебошад. Ва ман инро санҷидам, ки ба дасти ман, яъне, пул омад. Ман ҳамон рӯз тавонистам, ки пулро дарёфт намоям. Аз нуқтаи назари ман, хобҳо амалӣ мешаванд. Яъне дар кадом асос ман гапа мегӯм, ки ҳолате буд, ки ба ҳамин воқеа ман худам рӯбарӯ шуда будам да. Як духтараке буд, ман вая дер боз интизор будам, бояд аз хориҷа ба кишвар бармегаштак. Ҳамин чиза ман фақат интизор будам, не ки амалида набуда па. Баъд як рӯз ҳамин як ҳолате шуд, ки шаб хобам да дидам ҳамин ҳолата. Ман рафта аз аэропорт чихе вая оварда, хонашонда расондум. Ҳамин воқеаро ман фақат хобам да дида будам. Хобда одам хирсанд мешавад, сар мехеза, ки ҳамаш дурӯғ буда. Зиқ шидам. Аз байн 2 рӯз гузаштак. Баъд аз 2 рӯз ҳамин чи амалӣ шуд, яъне ки ҳамн духтар занг зад, ки ман бегонӣ уже билет дорем, кати модарам мебиёем Тоҷикистон, имконият боша, биёем, моро бигире аэропорт. Ман уже баъд ҳамин воқеа ба як хулосае омадам, ки ҳолатҳое мешавад, ки ҳамин хоб дар ҳақиқат амалӣ шиданаш мумкин аст. Не, я не верю в то, что сны могут сбиваться. Но многие женщины верят, но не знаю, я думаю, все зависит от нашего подсознания, как мы сами думаем. Если мы верим, что это произойдет, возможно, это и произойдет, но в первую очередь это связано с сознанием, думаю.